дар самонаи иҷтимоӣ як акс рӯи кор омад, баҳсу мунозираи дигареро ба миён ҳам овард. Яке мегӯяд ки не ин номумкин аст, дигаре мегӯяд ки чаро не бояд ин кор бошад. Мо низ имкон ёфтем бо Қосимҷон як суҳбати кӯтоҳакаке дошта бошем ва биёед якҷо онро гӯш меандозем ва баъдан суҳбатро идома медиҳем. وعلیکم السلام اکا شاهبودین شما سازین سلامتی ها خوب آمد اینجا کجا اکا جان پروستا برای همون اینستاگرام اکا یکمی اپریل برای همون خیپش همون خیتشکا دیانده اکا همون رنگ ارمان سروکیان به سایت خودش پرستایی بود کو همون بوی ایلیا تپوی افیسیالی مقصد که گوتا میزنن کو اکا هم خیلی و هم پروستا اکا جان برای یکمی اپریل اکا агар ҳамун фосилае ки Ислом Ахачев тай кардааст, Қосим Сардоров ҳам агар он фосиларо тай карда бошад, аз ӯ беҳтар мешавад, чаро ки Қосим Сардоров дар ҷаҳони ММА як баромадҳои арзандаеро нишон дода истодааст. Он рақибонеро ки ӯ имрӯз мағлуб мекунад, рақибони падарка нестанд. Дар охир ҳамин гуна гуфтанӣ ҳастем ки Қосим Сардоров варзишгаре нест ки аз кӯча баромада бошад. Ҳар нафаре ки дӯстдори ММА аст, бояд як бор аз рақобатҳои Қосим Сардоров сар бизанад ки чӣ гуна як маҳорати баланд ва ҳамон IQ-и варзишие ки аст дар бигем набардҳои ӯ дида мешавад. Усуле ки ӯ анҷом дода буд, ҳамин гуна усулро 3 нафар дар ҷаҳони ММА кардааст ва яке аз онҳо ин тоҷик аст ки ин ҳам боиси ифтихор ва ҳамон аз маҳорати баланди варзишии варзишгари тоҷик дарак медиҳад. Тоҷикистон ба пеш ҳар варзишгаре ки имрӯз рӯи кор меояд, мо бояд онро дастгирӣ карда бошем. Ҳарчанд бо пул ҳам ки набошад, бо суханҳои нек ва таманиётҳои арзанда.